салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, королевский бархт омадага, и ҳозиманике накардиян. Марҳамат, рангои беҳад хушруш омадага. Инаш бардовияй, айнаш нимхе камакак ранги вай мезанам. Анури. Не анури ияй. Иш медонед? Фиолетови чопай камакак. Хулас 630 сомон як либос шай тозухош. 600 сомонашам ҳастай. Агар хоҳед 600 сомонашам ма пайдо карда метавонам шумода. Вале ин намуде ки мебинед, ино 630 сомонаян. Тоза дубайскиш. Марҳамат, королевский бархтое ки дар корайтона нависед. Ана баъд ана и рангай. Рангша бинед чӣ хушрӯй. Кабутча тамом шида буд, ина бори навда омадай. Духтаракон нависед. Ана баъд ана и цвет омадагиай. Хушрӯ. Ана баъд бо ҳозима шумода ина и цвета нишон метам. И цвет тамом шидаги буд дӯстони азиз, сабз. Ина баъд бо омадай. Диде? Инчунин аз ана ин цвет ҳастай. Ина марҳамат. Ина и цветам ҳаст. Диде? Хулас инамино ҳамаш 630 сомон. Хулас тамошобинони азиз, инамино ҳамаш бори нав. Ина кадом ранги ҳамино шумода дар кор бошад нависед. Иҷада фиолетовиам омадагиай. Фаҳмидед? Фиолетовишам ҳастай. Нависед, ма бо даставкара пурра шумода мефаҳмонам.